соат тахминан 2 шаб аст, вале фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе чун рӯзҳои қаблӣ пуррапури одам аст. аксари нафароне ки дар даст гулдаста доранд фарзандони хешро истиқбол мегиранд. истиқболе ки ҳадя аз ҷониби волидайни гулдаставу аз ҷониби писарон ба истиқболгирандагон ҷон ва медал аст. аниқтараш шаҳри Турини Италия макони бо ҳам ҷамъ овардани футболбозони ҷаҳонро аз бошгоҳҳои академияҳои Ювентус интихоб шуд. барои аввалин бор бо кушода гардидани дар ин макони варзишпарвари пойтахт аллакай шаҳди пирӯзӣ чашида гардид. яке аз самтҳои пешрафти футбол миёни наврасон ин ҳам бо бунёди майдончаҳои варзишӣ аз ҷониби шаҳрдор дар пойтахт ба ҳисоб меравад. дар доираи рақобатҳои ҷоми ҷаҳони бошгоҳҳои академияҳои Ювентус миёни наврасон ки барои футболбозони мо нахуст қадам ба ҳисоб мерафт, бо ширкати 800 нафар бозингар аз 71 даста 32 кишвари олам ҷалб гашта буд. бозии ҷолибу шавқовари футболбозони навраси тоҷик дар 4 сину сол аз академияи Ювентуси Душанбе дар ҷоми ҷаҳон хотирмон ва таърихӣ гардид. натиҷа чунин буд: футболбозони мо миёни бозингарони соли таваллудашон 2010 дар мақоми сеюм дар лигаи тиллоӣ, солҳои таваллудашон 2011 мақоми чаҳорум дар лигаи нуқрагин, солҳои таваллудашон 2012 мақоми аввал ва барандаи ҷоми ҷаҳон дар лигаи тиллоӣ ва ҳамчунин солҳои таваллудашон 2013 мақоми аввал дар лигаи нуқрагин қарор гирифтанд. ҳамчунин бозингари академияи Ювентуси Душанбе Ҳусейнҷони Бобоҷон ҳамчун беҳтарин бозингар дар ин мусобиқот эътироф гардид. ҳар як зарбаи наврасони тоҷик зарбаҳои нишонрас буд. ҳар як тӯпе ки онҳо ба даст меоварданд ба мақсад мерасиданд ва имрӯз дар дили шаб падару модар ин футболистоне ки фардо шояд дар ҷаҳони футбол номбардори ин миллат шаванд. ман мехостам ки бо як садои тоҷиконае ки сарчашма аз ҳамин майдонҳои хурде ки дар шаҳри Душанбе ва ҳамин академияе ки Ювентус ном гирифтааст ҷамъ овардааст. мехоҳам бо як садои тоҷикона ҳама бигӯем: тоҷикистон! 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 як кафкуми самимӣ. кумитаи тадорукоти мусобиқа академияи Ювентуси Душанберо мукофоти олии соли рушди футбол дар Тоҷикистон миёни наврасон тақдим кард. шодию тараб дар чеҳраи иштирокчиён шабона эҳсос мешуд. боварӣ дорем ки оянда ин наврасон барои барафрохтани ливои меҳан дар мусобиқаҳои байналмилалӣ камари ҳиммат мебанданд.